Ассалому алайкум дӯстони азиз, апаву хоҳаро модарои меҳрубон ки дар ҳами ғарибиен кор ва фаъолият мекунед. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон боша. Худое кунад ки бо сари баланд ба ватани азиз, ба пеши падару модар, ба пеши зану фарзанд бар бигардем. ҳами видеообращени ман барои блогерои ҳаромхӯр, баъзе блогерои ҳаромхӯре ки мақсад як ниёзманд ба пул эҳтиёҷ дорад, як ниёзманд ба хона эҳтиёҷ дорад, муроҷиат мекунанд ба баъзе блогеро. Ҳамун блогеро мераванд сиёмка мекунанд ва дар ютуб каналошон мемонанд, яъне ки картҳои ҳамун ниёзмандора мемонанд. Бо баъзе ҳаромхӯр дар болои ҳамин пайдо мешавад ки ай болои ҳамун ниёзманд пул кор мекунанд ва видеоро дар канали худшон мемонанду баъд ҳамун картҳоро мегиранд, картҳои худшона мемонанд. Худованд анамихе одаморо ҷазо битад, яъне ки як ниёзманд ба як эҳтиёҷ, ба як мақсад дар як мушкилӣ зада ки муроҷиат карда ки ҳамура сиёмка кунанд, дар канало бупартоянд. Не ки ихе дар кор нест ки мақсад ки ту бигири картаи худ тавонӣ. Худованд ҷазо битад. Яъне ки иша фаҳмида будем ки як ниёзманд пул кор кардан, як ниёзманд пул ҷамъ кардан, иша фаҳмидем. Ана ки ай мурда сум ҷамъ кардан, ай мурда подписчик ҷамъ кардан, ай мурда просмотр зиёд карданаш чӣ монда буд бо? Иш чӣ дар кор буд бо? ҳамун як бародармон бо ном Идибек Стёпа ай дунё гузаштай, бовар мекунед ҳама дар бораш ҳар як видеои дурӯғ кардесиянд ки сабаби мурданаш чӣ хели мурд, чӣ кор кард мурдак, дар таи лифт монда. Боядш мега дар таи лифт монда мурда. Дар ҳамун видеои дар ютуб ҳаст ҳамин чизо. Бояд тайгаша тамошо кардам, гуфта наиста ки дар ковер наиста ки мурдара роӣ кардем. Сурати Стёпара мондагия. Доромадам тамошо кардам, билет реклама кардесай. Ҳе бародаро, бас кунен, дар ҳақш дуогӯ бошен, дар ҳақш дуогӯ бошен. Худованд ҳар як гузаштагиро раҳмат кунад. Чӣ дар кораи видео карда? Охир ҳамурам падару модар дора, як акаву хоҳару апаву додар дора. Чӣ дар кора? Ҳамо ҳар як видеои шуморо мебинад, як видеои дурӯғи шуморо мебинад, ҳамо ҷоншон месӯзанд. Представид кунед ки тасаввур ки дар хона хоҳӣ яка занг мезана мега ки додарат мурдай. Ту чихе ҳолата мешӣ, ту чихе состояния мешӣ ки мебинӣ дар ютуб, чихе состояния мешӣ ту. Ана мира фикр кунед ки ҳамун падару модари ҳамун чихе мешавад. Чӣ дар кораи ҳамин гапҳои дурӯғ, чӣ дар кораи ҳамин гапҳое ки дар ҳаққи ҳамун мурда ҳамиқа кора кардесен? Меган ҳар чӣ бо ман кард, як бадӣ кард, як хубӣ кард, як гандагӣ кард, худӣ кард. Ҳамун дар болои сари ҳамун марг омада, ҳамун дар болои сараш истода сиёмкааш кардесай. Яъне ҷонтииша сиёмка кардесай. бовар кунед, уболай. Дар ҳаққиш дуогӯ бошен. ҳамура наздикош пайдо мешавад, як дӯстуш пайдо мешавад, як хешовандош пайдо мешавад ки агар ҳамун дар сум дар кор боша роӣ кардан, ҳамо муроҷиат мекунанд. ҳар як бародарое ҳастанд ки даст ба хайранд, ёрдам мекунанд. Чӣ дар кораи видеои дурӯғ бар дурӯғ бироварда, ҳар рӯз як видео бироисам. Бечора динам ай дунё гузашта, пари рӯз ай дунё гузаштак. ҳамин рӯз ису фақат ютуб медроӣ сабаби мурданаш. Мурдара роӣ кардем, мурдара ҷаноза кардан, Стёпара хелӣ кардан, Стёпара хелӣ кардан. Бимонен созхо кунад. Худованд раҳматш кунад. Худованд ба хешу таворош сабр битад. ба падару модараш Худованд сабр битад. Иншалло бародаро ака гапи мара дуруст бифаҳмед. Блогеро ҳами коре ки кардесен, ҳами корои гапи бардурӯғ кардесен, гапи мара дуруст бифаҳмед. Агар гапи ман ноҳақ боша, марамат бина зангм мезанен, чӣ хелӣ мекунен, ман бо мегӯмтон ки ҳами одамое ки ҳами кора кардесен, дар ҳаққи ҳами мурда ҳами кора кардесен, Худованд ҷазотон битад. Касе ки дар бораи ҳами мақсад як видеои дурӯғ мебурад, Худованд ҷазотон битад. Накунед ҳамин кора. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон боша. ҳастай бародарое ки мақсад ки ҳамин чиз агар збор бикушояд, збор мекушояд. Акаи Мансурай ина ӯ рӯз ман дар канали Доди Худо дидам ҳамин чиза ки ҳамин одам ай дунё гузашта. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон боша. Мардуми ғариб худованд эҳтиёт кунед. ҳар куҷои дунё бошен, соғ саломату сарбаланду хонаобод бошен.